Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. Ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. Хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. Ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунен ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунен. Шаби гузашта топови ҷангвари UFC дар вазни нимиёна Гилберт Бёрнс ба чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Дэниел Кормие интервю дод ва дар ин интервю ӯ гуфт ки суханҳои Ҳамзат Чимаев оиди фарзандонаш дурӯғ аст. Фарзандони ман ягон вақт бо Ҳамзат Чимаев гап задагӣ нестанд. Ягон вақт. Ӯ маро хурдакак номид. Талаб кард ки ман қувваи худро нишон диҳам. Ман қувваи худро ба ту нишон додам ва ту аз зарбаи ман ба замин афтидӣ. Бале, ман бой додам, аммо ту дар мобайни муҳориба ба шикам афтидӣ. Амураббии ту боша, туро зораву тавалло кард ки гӯштин гир, гуфтааст Бёрнс. Хотиррасон мекунем ки Ҳамзат Чимаев баъди муҳориба дар пресс-конференсия гуфт ки ин муҳориба барои ӯ душвор буд, чунки пеш аз муҳориба фарзандони Гилберт Бёрнс ба назди ӯ омада аз Ҳамзат пурсиданд ки ту бо падари мо меҷангӣ ва Ҳамзат гуфт ки ин чиз барои ман душвор буд. Ва дӯстон, чӣ хеле ки мебинем Гилберт Бёрнс мегӯяд ки ин суханҳои Ҳамзат Чимаев далел надоранд ва дурӯғанд. Ҳамчунин Гилберт Бёрнс гуфт ки бо Ҳамзат Чимаев реванш гузарондан мехоҳад ва ин дафъа муҳорибаи 5 раунда гузарондан мехоҳад. Чимаев бошад дар Твиттер оиди 5 раунд ба Бёрнс чунин ҷавоб дод: дар муҳорибаи 5 раунда ман ҷони туро мегирам, ба наздикӣ вомехӯрем писарак, навиштааст Чимаев. Дӯстон, шумо реванши онҳоро дидан мехостен ё не? Метавонед фикротонро нависен. Журналисти машҳури ММА Ариел Хелвани сабаби танаффуси калон дар карьераи Забит Магомедшариповро гуфт: албатта ки аз ҳама саволи калонтарини агар дар таърихи UFC ин Забит Магомедшарипов аст, ки ногаҳонӣ нест шуд. Ман аз бисёриҳо пурсон шудам, маълумот ҷамъ кардам ва ба ман гуфтанд ки шояд ки сабаб дар корҳои диние ҳаст ки ӯ рӯбарӯ шудааст. ӯ одами диндор аст ва шояд ки ӯ ба хулосае омад ки дигар бо ин кор машғул намешавад. бале, додари ӯ баромад карда истодааст ва ӯ ба додари худ кӯмак мекунад, ки барои ман хеле аҷиб аст, аммо аён аст ки одамон гуногунанд. Забит ба қароре омад ки ин чиз барои ман нест гуфта бас кард. ин суханҳоро ба ман гуфтанд. барои ҳамин мо танҳо ба худ савол дода метавонем ки агар ки ӯ намерафт, пас то кадом қуллаҳо дар карьераи худ расида метавонист, чунки боми Забит Магомедшарипов хеле баланд буд, гуфтааст Хелвани. хотиррасон мекунем ки Забит Магомедшарипов аз моҳи ноябри соли 2019 ба қафас баромадагӣ нест. охирон маротиба ӯ бо Келвин Катар дар Москва ҷангида бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд. ва дӯстон, аз суханҳои Хелвани ва маълумоти ҷамъкардаи ӯ мо фаҳмида метавонем ки Забит Магомедшарипов аз ММА танҳо аз сабаби дин рафтааст. дӯстон, ду хабари хуб барои мухлисони тоҷик. ба наздикӣ мухлисони Фатҳиддин Собиров ва Самандар Муродов бозгашти ҷанговарони дӯстдоштаи худро хоҳанд дид. Фатҳиддин Собиров дар саҳифаи инстаграми худ шаби гузашта ана ҳамин аксро гузошта навишт ки рӯзҳои наздик номи рақибро мефаҳмем ва ин чиз шавқовар хоҳад шуд. оиди Самандар Муродов боша, пас роҳбари дастаи Тим Баёнов Раҷабалӣ Баёнов дар саҳифаи худ акси Самандарро гузошта навишт ки ба наздикӣ хабарҳои хуб мешаванд. ахиди Самандар боша ин суханҳои Баёновро тасдиқ карда иншааллоҳ навиштааст. айни замон дӯстон, номи рақибон ва саҳнаи бозгашти ин ду варзигари тоҷик маълум нест, аммо умедвор мешавем ки рӯзҳои наздик ҳамааш маълум хоҳад шуд. дӯстон, кадоме аз шумо бозгашти Самандар Муродов ва Фатҳиддин Собировро интизор аст? ҳатман дар комментария нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.